Салом алейкум, ҳамватанони азиз. Овоз ҳаст? Зинда бошӣ, бародар. Бародари Қори Фаррух, салом алейкум. Хушвақт маро мешиносӣ. Ман ӯ бародаре, ки дар любой пастию баландӣ бидам и дальше мерам қатид. Барое ки бисёр ҷода ҳақиқата биромадӣ, гап задӣ. Бародари Қори Фаррух, дар бари ту як ахмақ одам аст. Ахмақ. Яъне бобои қанд. Як мусафеди ахмақ. Ин мнение ман аст. Ман намедонам, ҷавонои мо чӣ ибрат мегирифта бошанд. Қори Фаррух, ман мефаҳмам. Мефаҳмам реклама, мефаҳмам просмотр, ҳама чиза ман мефаҳмам, Қори Фаррух. Ту мегӯӣ, ки бобои қанд метавонад се нафара бепул биёрад. Намешавад, ки бародари Қори Фаррух, хоҳишут мекунам, як фикр кун. Ин ҳамо одаме нест, ки биромад дар эфири Лангариева Бобоҷон, гуфт: «Ман шуморо дастгирӣ мекунам». А ёдат набурор, Қори Фаррух, склад, силтавхона, як хоҳари дига, номша фаромӯш кардам, дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар байни дигар миллатҳо фоҳишаш гуфтанд. Чӣ гапе, ки ай даҳаншон баромад, зидди номуси мову шумо. Қори Фаррух, матра то амрӯза фикр мекунам, ки як баномус одаме. Хай, нигоҳ кун, Қори Фаррух, сарат хама мефурад, просмотр бисёр, Қори Фаррух, мефурад. Намедонам, чӣ мегӯем, подписчик мегӯем, чӣ мегӯем? Қори Фаррух, мо ҳазору ҳазору бевазан дорем, мо садҳо ҳазор камбизоат дорем. Ҳастанд падару модарое, ки фарзандошон барои як кусок хлеб ҷон доданд. Намора бигӣ бар ҳаҷшон бар зурут мераса. Қори Фаррух, бигӣ барш, намора бар, тамошо кун, тамошо, чӣ хел подписчика, просмотрат мехезад. Дӯсти азиз, хоҳишат мекунам, хита шарманда накун. Айни ҳамун рӯзе, ки дар барш шиштӣ, 2072 нафар та гапои бад гуфтагӣ аст. Бахши зиёд камтар мазам нест гапое, ки гуфтагӣ аст. Дӯсти азиз, фарзанди модарат мегӯм, гапое, ки гуфтагианд, бовар ки ман худам изо кашидам. Ҳозир сари вақта охи кира мебараӣ бо ранги худаш се чор клоуни дигар бар бевазанора бар бо мегумад механдаку. Муҳаммад Иқбол Садриддин, модари тоҷик, имрӯз раҳ мерова, аммо раҳравакҳои баршонамора замини замон аз ту розӣ мешавад. Бародари Қори, ахмақӣ накард, зурут мерасад, баршон бар, дуошона бигӣ. Бовар кунад, ки миллионо просмотр, миллионо мардум дастгирӣ мекунад. Дар бари як клоун шитаи, худо лаънат кунад. Қори Фаррух, Қандбека ай тамоми маърако сиршкаги ҳастанд, ай тамоми маърако. Ягон ҷода ира файрод намекунанд. Пони худ дафш карданд, ай гӯшаш гирифтанд, дар задни худаш як шата бози Тикток дабромайга. Ман изо мекашам, ман намедонам, фарзандои игиҷоро нигоҳ мекунам. Ира ҳаҷи қабул нест. Агар ҳаҷи ҳами қабул шавад, ман аз ислом хориҷ. Коре ки кайги аст. Ин хона чанд одама вайрон карди, Қори Фаррух. Ту ҳозира ёд дорӣ, Қори Фаррух? Реклама кард ку як ҳозира даҳҳо ҳазор тоҷика фан кардам. Як модар ту ҳозира занг мезанам. Шуш ба ҷои $8000 да рекламаи анами одам да. Шуш ба ҷои мегирам. Як рӯза бозӣ маҳкам шид, шуш дарак меафта, бора пешам бобои қамбара. Ба се гудак. Охи ё гуфтам ки ман гарантӣ медам. Қори Фаррух. Бевазанора бар. Камзуатора бар. Ту мегӯӣ бобои қан се нафара биёра, дига блогери се нафара. Шаш нафар як шаш кампираки хати мусафирак бигӣ баршон. Ҷонум фидоят. Қори Фаррух. Ту медонӣ ки ман дӯсти ту ҳастам. Ман душмани ту нестам. 2072 нафари калон аст, барои ки ман номер телефон дорам, Қори Фаррух. Ман телеграма 24 соата дорам, ватсап дорам, чати открытый дорам, ҳама чӣ дорам ман. Мардум қадим алоқа аст. Чизе ки ҳаст мебурам гам мезанам. 1724 нафар модари шумо дар шом карда ҳастанд. Мардум намебахшад ёра. Мефаҳми, Қори Фаррух? Намебахшад ёра. Ё холӣ мекунад ки тамом риш мондем, барем ҳаҷ бием, тамом мардум мебахшад? Не, не. Дамо эфирошон мемонанд чиошонаку, сарошона меқапанд, чӣ хел милисо, чӣ хел муҳоҷиро расо кисан, баъд видеош намедоред, дигар гап аст. Дӯсти азиз, реклама охи ту хонаи хило қади бозӣ накунӣ, Қори Фаррух. Ту қорӣ ҳастӣ. Охи ҳамиё буданд ки гуфтанд ки Исоқ Фарид бубуро гӯш ку террористай мардум подписаться накунад, Қори Фаррух. Дар хонаи худо хоҳари ман, ҳамон оилаи ту ё хоҳари ман мешавад ки апаи ман мешавад. Сурат гирифтан. Яке қати бобоҷон бахшиш зиёд, Қори Фаррух. Хафа нашад. Таюбка пишти экран ид ба ид иршад кардем. Неки мардум интизоре ки чӣ гап гузашт дар байншон. Ки сурат гирифта? Охи мара ватсапош ҳаст, голосоша ман мондам. Бо мардум Қори Фаррух ҳеҷ вақт, дӯсти азиз, фарзанди модарат мегӯм, бозӣ накун бо мардум. Сарт хам. Мефаҳмам, реклама. Вала аст. Но Қори Фаррух фикр кун. Ҳозир сари вақт аст. Агар мардума ҳурмат кунӣ, ман пеши мардум дар коша 24 соат на колени меистам. Ҷонум фидояшон. Камзиятора бигӣ бар Қори Фаррух. Видеота удалить кун. Намекунӣ, мо айта отписаться мекунем. Мо дар кор нест. Шайтон дар бари шайтон иштагӣ. Мусулмон қад шайтон набояд круглый стол бишинад. Просто ё номус далезид ки ҳастам. Идибек шани буромад гапое ки зад худат хабардор ҳастӣ, и буромад дастгириш кард, видеош кард. Как будто туф кардаги миллият. Мефаҳми, Қори Фаррух? Мо мардум мехоҳем ки қатъи ҳамин видеоро удалить кун. Дигар набинем. Мо мардум мехоҳем. 2000, 2100 нафар қариб. Шӯхӣ накун. Наранҷон мардума. Мо ёра намебахшем. Қори Фаррух. Хафа наша, бародар. Дар ҷое бошӣ набошӣ, зинда бошӣ. Дӯстони азизи ман, барои мо Беха ТВ бо як мусулмони гузашташон. Ҳичи надора. Як минута боз ман мерам. Як минутак. Тамошо мекунем, дӯстони азиз. Ҳамин видеоро мо уже 726 нафар мардум роҳӣ кардаги аст. Ҳамин видеое ки ози тамошо мекунем. Мардум айби худтон аст. Вақте ки ман 2 моҳ пеш барои хуб бурдам, дӯстони азиз, овоз ҳама хуб ҳаст, качество чӣ хел аст? Ёрдам кунем, дӯстони азиз. Овоз главный ҳаст. Овоз ҳаст, дӯстони азиз. Просто ман камера нигоҳ кистам, дигар нигоҳ накистам. Овоз хуб ҳаст, зинда бошед. Дар Левакан ман видео кардам зидди Штуниёрош Муҳаммад ТВ, зидди дигар дигаш Беха ТВшам видео кардам зидди ман, ҳама хабардор ҳастем. Яке буромадем, гуфтем Исоқов Аюб, мо билет гирифтагӣ ҳастем, дар кор нест. Ман гуфтем картошро маҳкам мекунам. Бастригинда заявление шо менависам. Мо ҳама биромадем, қариб 3000 чанд нафар буд. Дидӣ, Қори Фаррух, ман ҳурмат мекунам, ман майлаш дида намекунам. Мо билет гирифтем, пус бозии гелик гуфтем, чӣ гуфтем? Ку бозии геликш ё ки стунёри Муҳаммадтевеш, ку бозии дачаш? Ман гуфтам то қариб 4000 занг задем, ки не, Исоқов Аюб, на, мо билет гирифтагим, чӣ маҳкам мекунем? Ман хорошо гуфтам, дигар накардам видео. Имрӯзе ки дуюм рӯзи, агар хато накунам, якум ё ки дуюм рӯзи таробе биромад, эфир кард, дар рӯи экран дидесем, 3500 одам дар вақти таробе эфир рӯй дод, 3500 одам, ки худо бахша шуморо, биромадем, ин шайтона шумо тамошо кардем. Мо бисёр бародаро қати, бародарои ватандӯст қати, ки пишти экран ҳастанд, мо кормон анҷом додесем. Олими дини ислома, ман Ҳоҷи Мирзоро дар назар дорам, занг задем, гуфт запись накунем, гуфтем намекунем, ки запись кардем, хафа шид. Гуфтем то ки тамошо кардани инҳо дуруст нест, ки шумо қатин боло боло рафтем, ки чақа нашаюб пуз бозии шумо бизгарона, баъд тамом, мо билет гирифтагӣ ҳастем. Ҳама хеле аст ҳаматон. Имрӯз ман рӯз надорам, ман командировка карда ҳастам, фақат бехатери фаҳмон кард, гелик мелик нест, не видеоро тамошо ки юз чӣ гуфтани аст. Конечно, мо ҳақ дорем, не, мо бибурем гап занем, мо Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон иҷозат медиҳад. Тамошо мекунем бозӣ. 70 77 57 Сироҷ. Ҳичи надора. Ҳичи надора. Камера чӣ? Ой, ӯ одам ӯй кайги нест, дар қиб жидесе, бехатери. Ҳичи надора. Тамошо кунем. Чётко. Ҳичи надора. Ҳич надора. Ҳич надора, мо он капсул карданам. Панҷ бура хачо шуд ҳич надора. Бехатери Сироҷ, одаме ки ай капсул меге, чӣ меге, ин ҳуй кард Сироҷ. Номераш 70 77 57. Бурд кард. Якта бояд айнаҳо сафедш биги, якташ аю кабуташ чӣ ба холӣ ай. Хай надора парто бира якта бо биги. Ҳаст дар бараш як одаме ки кор мекунанд, капсула митари, чӣ мегӯям, митари мекунанд, мегӯянд и бад намитари, бояд мешидан коро. Сироҷ 70 77 57 гелика бурд кардаст. Ҳамҷон гелик нест. Призора мо то тамошо кардем, гелик нест, мошин нест. Як бор тамошо мекунем видеоро, як фикр кунем, дӯстони азиз. Ҳич надора, уж надора. Тамом нест. Сироҷ, короче, удачи. Як бор тамошо кунем, ой ӯ ҳуйно карда, камерачи мега ки ҳичи надора. Як бор дига тамошо кунем. 70 77 57 Сироҷ. Ҳичи надора. Тамошо кунем. Ой одам я дар пушти вай мо намебинем даже. Ҳичи надора. Чётко. Ҳичи надора. Ҳич надора. Бехатеве як сайти мусулмонӣ буд. Чӣ буд як такариши дигаш? Бовар кардем? Барои чӣ ман вар такаришон мегӯм? Рамазон Холиқов ҳам мешиносем. Ҳамин аст? Фурӯхтагӣ нестай Рамазон Холиқов канал. Просто доля да қуши. Боз буромада дисе блогери дигара видео кардесае ки и конкурс ҳаром ай хиғ. Охе худо лаънати и дунё у дунё кунад, не только тра, и гузаштагиёта лаънатӣ. Ҳамхе шумо вориё ислома дар тамоми ҷо пас задем. Канали яксад чанд ҳазораи исломиро гирифтӣ, дар худозадо додӣ, бо ту мебурӣ, бо гап мезанӣ бураи конкурс. Беномус. Мардум ман дига хаб намекунам. Мо билет гирифтем 100 000, 200 000, 300 000, 400 000 да. Офт маҳкам кунӣ чӣ гап мешида бошад? Дидем чӣ қадар зур шумо маги буд. Ман чизе гуфтам, ман иҷро мекунам. Ман барои шуморо алмази дигар дигар одамо нестам, ба ном мухолифо, ба ном муҷоҳидо. Даже эми пацан вчерашний видеошо удалить кард. Гуфт ман туро мекушам, ай ютуб мебурам, мео мекушам. Чӣ қадар зур шомаги буд. Қариб 4000, 7-8 нафар намерасид 4000 ки ман гуфтам майлаш, майлаш, ҳаматон чизе ки бигӣ. На. Ояндаи бозӣ. Ку гелик? Ку дача Муҳаммад ТВ дига дигаш ку? Ку мардам? Ку? Намешид ки сари вақт маҳкам мекардем, намешид ки сари вақт лаънатиёра ҷазошонро медодем. Як чиз дигар то мегӯм, дӯстони азиз. Дар территорияи федератсия масалан мегирем чанд кас брит, вақте хучон, одамои хучон. Ар ҳар як приз, ар ҳар як приз бояд 13, 18 то 24% бояд налог бисупорад. Масалан мегирем ай 9000, ровно 9000 агар бурд кунӣ, та налог намесупорӣ. 9001 рубл шид, ҳисоб мекунам приз чанд сум. Та налоги давлата месупорӣ. Аю супориса налоги давлата? Лицензия дорам? Не, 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 не. Ман шуморо бовар кардам. Барои ки ман намехоҳам зидди 4000 одам барои барам. Ман намехоҳам. Ман мехоҳам, ман медонам ки ҳамаи шумо муҳоҷир ҳастем, бале пул гирифтен, ин шайтонро шумо бовар кардем. Ё агар ихдом метарсидам, дар вақти таробе ё эфирӯй намедодам. Дар вақти таробе эфирӯй додам. Дар вақти таробе медонем барои чӣ? Барои ки как будто ё фикр мекунанд ки одамо намедонанд. Бозӣ чанд бозиша нагузарондӣ? Марамат будрен гап занем. Дуен гап занем. Салом алейкум, Умед 88. Ва алейкум салом. Шумо соз ҳастед, хуб ҳастед? Саломатӣ хуб аст? Шукри Худо бародар. Ҳамин акаҷон, дар худи як савол доштам. Барои ҳамин чи ягон чи гуфтанӣ ҳастӣ? Барои ҳамин бехатиру дигар дигар. Умуман ман дар ҳамин худи як савол доштам. Мегӯям, ҳамин худатон мегӯед юрист. Дорӣ ё ки не? Дорен ё не савол? Мо аз мавзӯъ намебурем. Не, мо мавзӯъ берун намебурем. Бозиро нагзарон. Барои чи гелика нагзарон бозиша? Хуб, майли, ҳозир ман дар саволи шумо ҷавоб медиҳам, ба шумо дар саволи ман ҷавоб диҳед, фаҳмо? Не, не, мо ай мавзӯъ дорем. Салом алейкум. Салом алейкум, YouTube. Салом алейкум, YouTube. YouTube, салом алейкум. Беха ТВ. Бубурен гап занен. Модарое ки 30 ҳазори гузарондагӣ ҳастанд дар телеграма хайво намебуроянд. Бубуроедтон. Қашон алоқа бубуроед. Бубуроед, қашон гап занед. Пулошона бар. Одамое ки айфон буридагӣ ҳастанд, айфон. Рӯй кунед падаргоҳшонро. Дар кор нест мардумро фан кардам. Ҳамватанони азиз, чӣ коре мекунед? Ман аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, аввал литсензия талаб кунед. Ва дуюмаш, бехатирӣ ту бояд дар ресторан мегузаронӣ бозита. Ё ки ман дурӯғ мегӯм. WhatsApp-ам монед. Ваъда додӣ, дод задӣ патсам, дурондӣ хита. Ку ресторан? Гуфти мардум я худаш мегира, ай дуруни чи мебура, шо мета. Угрожать мекардӣ, мекушемат. Ку ресторан? Чӣ ба бозиро Тоҷикистона намезгаронед шумо? Чӣ ба Тоҷикистона намезгаронед? Рӯз мо метавонем зиндагӣ кунем. Бозам ҳаминро мо заявление кунем ки бозӣ гузарондесам. Чӣ мешида боша бо муҳоҷирода? Гап дар иҷа дар миллионо рафтеста. Миллионо. Лицензия дошта боши ҳамита худат надорӣ. Чӣ гап не? Ман саҳар то бегара мардум дар эфир ма ваъда додесам, ки ман зиддат ариза мекунам, и картотона ман маҳкам мекунам. Мардуми муҳоҷир плевать. Сари вақт юра бояд точкашона мондан дар кор аст. Сари вақт. Агар ира ман сахт намеқабидам, ира ман агар сахтш намеқабидам, ин ҳаром аст. Дар ресторан мегузаронд. Хеле гап мондагӣ буд, ки бибурянд бигӯянд, ки тоҷикҳо иҷода игровой юкаги ҳастанд. Намеш намерасанд. Пишти ҳам хеле шумо вори ҳароморо мо рӯи хуб надорем. Пишти дис хати ҳисоб карда намешавад шуморо. Хат нестем шумо. 10-15 нафар дар иҷа, 10-15 нафар дар Европа. Ай гуноҳи шумо миллионҳо нафар дар азоб аст. Алмаз. Имрӯз уже шашум, ҳафтум уже март. Ба ном мухолиф. Агар то охири моҳра тайбро ваъда додагӣ будӣ, ки агар 3-4 моҳ, 6 моҳ пеш гуфта будӣ, ки агар дар байни 3 моҳ ман Шариф Ҷамшеда депортатсия накунам ва группа 24-ра боигариша ишом натам, ман последний одам. Ну, ту последний одам будӣ, тура фамилият последний одам аст. Алмаз. Ба ном мухолиф. То охири марта мо ждать дорем. Ку мебинем, ку Шариф Ҷамшед депортатсия мешавад ё не. Ё ки бойгарии Ҳусейн Ашура метавониста бошӣ гуфта, ё ки бойгарии главный курнамака Муҳиддини Кабириро. Мо намедонем чӣ ному дига монем. Имрӯз бо 24 ман гап задам, саломо додам, ки Алмаз, аёда набурой, имо моҳи марта уже. Март бояд ба суханаш бояд ҷавоб диҳад. 24 тара саломо дорой кард. Ба ном мухолиф. Бале, бародарои азиз, мардум худаш виноват. Мардум, ман, дӯстони азиз, бисёр чиҳо ман нишон додам, намешиносанд одама, надидиян, паспортшонро рӯй мекунанд, 1 200 000 Муҳаммад ТВ дар рӯи каия дар Европа. Намешиносанд. Киян ам одамо? Ранги бобои қандворӣ. Як конкурс, як чиро, як бозиро реклама кард. Ман ваъда метам, Мерседес дар шиштагӣ Ӯзбекистон рафтан омадан, ресторано ҳуй дод. Ман ваъда метам, бихарем, бозӣ бихарем, бурд мекунем. Охирда ман ҷавоб наметам, даже бахшиш напурсида ин марда. Ҳамин хела. Ба гуфтаи Ҷабрдидо хайриш дошт, боварш кардем. Барои мо ҳамватанони азиз хоҳиштон мекунам, паспортотон ҳеҷ рӯй накунед. Ягон кас инода пул рӯй накунед, дӯстони азиз. Алҳамдулилла, мо мусулмон ҳастем. Ҳаром аст. Мо ҳамаи корро барои шумо кардем, ки шумо чумтона ҳуй кунед, ки бо ҳамон рафтортон. Устод, олими дини ислом, олим аст Ҳоҷи Мирзо. Фандш кардем, хайр, бибахшмон. Записат кардем. Ҳаре ки дар кор буд, охи ҷавононро нишон додан дар кор аст. Аз Худо битарситон. Хоҳиштон мекунам. Одамое ки бозӣ мекунен, одамое ки тамошо мекунен, ҳаром аст. Хонатон рафта наметавонед, бояд ки қарз дорем. Салом алейкум. Салом алейкум. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом, бародар. Бародар, як савол додам мумкин аст? Барои бехатарӣ чӣ гуфтани, бародар? Як савол додам мумкин аст? Барои бехатарӣ чӣ гуфтанӣ ҳастӣ, бародар? Бародар, ҳами Идибеки Бохтарӣ дар куҷо нест? Мо дар интереси нест Идибеки Бохтарӣ шумо. Мо дар блогеро интереси нест. Мо дар блогеро интерес нест. Алло. Овози мо месай, бародаро? Гап зан, гӯшут кесем. Гӯшут кардесем. Алло. Гӯшут кардесам, гап зан. Салом алейкум, Бахта. Аюб да Данио чадови керм. Марг бат Баха, марг бат. Позор. Позор. Баха, позор. Данио тамошо чӣ кор мекунам. Ин ҳамин одамай. Дӯстони азиз, дидем ки аст? Дидем. Мо ку мебинем ку чӣ хел марда одам. Позор, Баха, мошенник. Позор. Данио вақте ки ман мегӯям ки Муҳаммад ТВ ша ки пули мардумро барбигардон, ман мардум та дар даҳани очашон фаҳм кардем, очашон фаҳм кардем, ина бехаш мебура гап мезанам. Мефаҳмед? Дӯстони азизи ма, гунаҳгор ҷа хитон ҳастем. Пултонро мегиранд, телефонотонро чор мекунанд, ақоратон мекунанд. Пожалуйста. Дар моҳи шарифи Рамазон. Салом алейкум. Салом алейкум, бародар. Ва алейкум ассалом. Гап за, бародар. Гӯшит кардесем. Дӯсти Сити, гап зан. Ой ба ҳолтон, дӯстони азиз. Ҳама хафа нашен. Бачаҳо кор карданд, ҷабрдидо. Чӣ картае биёем дига мо ариза мекунем дар бародари Мастригин мо заявление пешниҳод мекунем. Ин мошенникӣ аст. Ва дуюми налога намеспорам барои налог ба гуфтаи президенти Российской Федерация дар қавр боша бубурен налога бисор ва қаврш кунем, тай қаврш кунем. Российской Федерация налога намебахшад. Баха ТВ, Муҳаммад ТВ, дигар дигар тамошо кунем, ман чӣ кор мекунам. Айҷаиса шумо полни худ отпуш намешед. Полни худ отпуш намешед. Ман ба гапон ҷавоб медиҳам. Ман шумо дар одамое ки камтаракак намераса, хафа нашед. Касе ки аз шумо билет мегирад, намераса. Шуморо просто истифодаатон бурдиса ин мошеннико. Алло. Алло. Гап за, бародар, гӯшт кесед. Овозон соз рафтеса, ака Аюб? Овозот хуб аст. Ҳамин чораи ҳамин Беха ТВ-ра бинен. Оз ҳамин ҷа дида ақуратоша. Мебинем, бародар, хай просто мардума ман бовар кардам, истодем, нав мардум чӣ кеса. Чораша мебинем. Не, ман нав конкрет мебинем. Ман нав даромадам, ман нав даромадам, надидам ақуратоша. Дар байни 400 нафар, бале, гап зад. Паданалат нами хел ҳаромхӯри будай, номер як дар ютуба мои ҳаромхӯр. Бале. Ҳозир ҳамин ҷа боша, овозҳои мара гӯш кардаиста боша, то суди гагара мебармуз. Та ҳаму як ёрдам мада кинем ки ҳам картои ҳамура ман бисёр бародар корум бисёри бад аст. Ҳам картое ки мемонам ку бародар. Ҳамура срочно ҳами WhatsApp дорам, WhatsApp ҳами ҳама даста ҳам картош ҳама дар рӯй кунем. Мо заявлениешон биласем, сразу маҳкам шаванд. Дӯстони азиз, мо нағзата шикаст додем. Просто картошро маҳкам кунем, гум мешаванд, бародар. Ши тамом WhatsApp даме партон. Мо бародар талаб мекунем ки налога намеспорад. Ҳамин хел мо ишо метем, ҳамин эфиро шумо диск кардагӣ аст, меёра ай Муҳаммад ТВ, то ҳама чиша просто мардум баромад гуфт чақа наша, бозиёшон бизна, мо харидагием. Пешниҳод мекунем ки навқа приз мардум додагиам налога спордагӣ нест. Мефаҳмед, бародар? Бале. Кор кунед, як ҷо кор Як кунед, миллион бародари азиз. Ака Аюб, 1 400 000 да билет дора. Конвертҳои 1 500 000 ҳамара минус кардай, мошиноша дута сетара минус кардай, ҳама 5 ҳазорара ӯй додай. Рӯйхати ғолибо мега, бо рӯйхати амура мегум, бозӣ гелика минус кард, дута мерседес дигара минус кард, пилоша ҳамара минус кардай, 5 ҳазора ҳуй додай, 80-90 ҳазор одама фреб кардай. Кира мешинохтӣ? Сомон буд ку, Сомон. Рӯйхати ғолибо мега, рӯйхати ғолибора мега, рӯйхати ғолибо нобудтайвозӣ урам дабайн галаго мекунанд, шуримуриш мекунанд, одамои хича мега, инаи бирид меброраш, баъд ин халқи бечора меишинад. Биё як ҷо шинам, дӯсти азиз, нами. Дар ҳами Бале. Гапза, гапза, акай. Бародари азиз, марҳамат кунед, дӯсти азиз, ма дароӣ кунед, ма ёрама медонам чӣ коршон кунам пеши қонун. Ман қонунӣ кор мекунам, мефаҳмӣ, бародар? Биёен сари вақт. Чора амира бинед, илтимос. Чораи ҳама ёра. Шогирдои ҳами Муҳаммад ТВ. Конечно, ҳама ҳамун реклама карди, ҳамёро ҳамун реклама карди, мефаҳмӣ? Ҳама ҳамёро ҳамун реклама. Беха ТВ, алё, Беха ТВ, худат Беха ТВ ҳастӣ? Ман намемонам, бояд ки тааққурат мекунӣ. Номурои хитай охи, номурои хитай аққурат кардӣ, Беха ТВ. Оз ман бехаи малатоки чизи чизи боше набоше, не, мо чи нестем, номи тимона дар кор буд, ёфтем. Эфир ҷои номардон нест, мо қати мардум гап мезанем. Беха ТВ, мо қонунӣ тара мебинем, чората қонунӣ. Тоза аққурат кардӣ ту, дар моҳи шарифи Рамазон аққурат кардӣ. Беха ТВ, зинда бошӣ. Бале, гап за, бародари азиз, мо дар номош дар кор буд. Гап за, бародар. Ҳамоа занг задеста, акаю? Бале, бале. Видео Да эфир бибро, бугу, да эфир бибро, бугу, қати мардум гап за. Аққурат мекуна, аққурат мекуна, аққурат мекунад. Чӣ дар кора? Аққуратои безе мекунад. Чӣ дар кора? Моро занако тамошо кисам. Ма модарое ки бачаҳош занг мезананд, видео чӣ мекунанд, дуо мекунанд, занакои 70-80 сола тамошо мекунанд. Аққуратоша дидем, охи, чӣ аққурат мекунад. Биёен, дӯстои азиз, ман ҳамеша бо шумо ҳастам, ҳамеша ман бо шумо ҳастам, ҳамеша мо видео мекунем. Кадам мегӯ, охи, чӣ кор мекунем? Охи, ҳамун ухтаишан кат кат кард, гиҷо рафт ҳам одам? Ё ки на, Сомону Муҳаммадтивишан аққурат карги буд, гиҷо рафтан? Охи, мо мард ҳастем, мо дилмо месӯзад, ки миллат азоб кашидеса, мефаҳмем, бародар? Не, и Бехатеве, Бехатеве намедонам хича кӣ мегира, чӣ мегира. Я намуди бо да ватсап ҷавоб буд мета, мегӯ ки мо покзай қарз дорем я дар жизнь. Фалонтон кардием, поли худ мега, фалонтон мекунам. Намура мегмохи. Биёен, дӯстони азиз. Бозира ҳам ки мошенникӣ шаби, ҳаму барабан покиза кафид, балетош дар замин рехт. Ура тов дода наметона. Ура дар комментарияш навистем, як камази бетоншурака, миксера биёр, бар ҳамун билетота дар ҳамун бидоз бушуд. Дӯстони азиз, мо хел мекунем, план б қонунӣ. Ман хоҳиштон мекунам, хоҳиш, шумо картҳои намуро чи ҷой дар телеграма, охи, ман як нафар қади қина, дар телеграма, дар ҷои карта мемонанд, биё, мо ҳамуда заявление пешниҳод кунем. Хоҳиштон, ин Муҳаммад кадомиш боша набоша, именно дар Тоҷикистон ҷавоб метахшон, именно дар Российской Федерация касе боша, просто ҳам сурат биги ба як телефон, ма дар рӯи шуд, тамом. Хоҳиштон мекунам, ман дига ягон чи дар кор нест. Майлаш, бародар, зинда бошӣ, бародари азиз, ман 24 соат дар хизмати шумо ҳастам. Салому алейкум. Аюб, чӣ рӯз дар куни участго. Салом алейкум. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Я савол битам мумкин аст, бародар? Барои бехативӣ чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? Бехативиро намешиносам. На ман дар кари бозӣ ман иштирок наменам. Барои ҳама аввал тамошо кун, кори хуб мекунӣ, тамошо накунӣ. Эфири мо барои имина барои ҳаромхӯр мезгаронад. Бародар, саломат бошӣ, дӯсти азиз. Гап нест, ака, илтимос ҳамро чора шад. Ёрдам кунем, ман сар менасим ёдамда. Майлаш, бародар. Зинда бош, бародар, зинда бош. Так. Салом алейкум, Ютуб. Айб да куни очат б. Бале, алло. Ва алейкум ассалом. Овозот пастай. Овозот пастай, бародар. Пастай, гап зан. Ва алейкум ассалом. Бародар, камтаракак як ҷо шодаби мардум чӣ кунанд, гӯш кунанд, тара илтимос мекунам. Бародар, бародар, ана овозот сошинав. Як салом алейк мекард, бародар, моро 500 нафар тамошо кеса. Салом алейкум ба ҳамаи шунавандаҳои шумо. Илтимос, ҳамин агар хидмати халқ карданӣ боше, ҳамин блогерое ки бозӣ мегзаронанд, ҳамаш ҳаромхӯра. Ҳамин падия кадеш бромад, пасаш гиред, ҳам заявление бинависед, ҳамин бай бай номус меорад, дар ягон миллат нест, фақат ҳамин тоҷик дар. Бале, бале. Дуруст, бародар, дуруст. Ҳамин кор аст, бовар кунед, хизмати беҳад беҳтарин мекунед дар миллати. Ман дар Тоҷикистон будам, 2 моҳ пеш ман ёра сахт хардагӣ будам, ҳама ё видео кардам то кӯдаки гораги маро ахурат кардам. Лекин мардум гуфт ки мо хайдагем, аюб чақа наша, ман 4000 мардум хайд намехоҳам зичон гап зан, бародар. Мефаҳмӣ? Не ки кори хато кардам. Гапа дуруст аст, бародар. Гапа дуруст аст. Ман дидам хонаш кор намекард, билет 40,000 билет гирифт. Ягон як капек набарид торида. Бехатеве, мо дар эфири мо зан зеста, дар эфири мо мардо ҳаста, дар кор нест. Мо коромон анҷом медиҳем. Қонуни мо ягон каса угрожать намекунем. Чӣ коре мекунем, чӣ видео мекунем, кадам мегирем. Ман аз замин то осмон аз ман шумо розӣ мешавам, барои ки агар ё бисёр ҳастанд, зулм намерасад, ё ба ном мухолиф дигар дигаш. Дӯсти азиз, чӣ бугӯ ман шуморо охе? Ёрдам кунед мада, бародар, илтимостон мекунам. Заявление ман ишомутон метам, бародар. Бале. Мардум узе рӯи кисам. Мардум узе рӯи кисам. Алло. Ва алейкум ассалом. Шукри Худо, бародар. Бале. Гап за, бародар. Кеви 6 дошт, 6-та. Я Мерседес дошт, хеле дошт. Там билет 450 та туман нагирифтам, яра. Гирифта буд. Вай, я сара шай, ту машинка, вай, вообще Оқи падаре вай. Агар мара гӯш кеса бошами. Гӯш кеса занг зади сайд бародар. Хай дидем, ман мехостам қачи гап занам, ай модари ман хӯрат кард. Ай модари ма шумо. Я бадбахт. Просто вай мо ҳамун шодам акара гуфтам наги барои 60 ҳазор қатима кор мекард, 60 ҳазор рубл дар пуле гирифтага. Ягон чи бридаги дар руша сия мекунам, мошиноро ҳамаша кам кард. Шашта Кемри дошт, агар бачаҳо бидонанд. Ба ХТВ номуро Сбербанк та чизе ҳаст, мардум рӯи кисай мебинӣ. Ман та қати дигар хеле гап мезанам ба ХТВ. Та буфаҳм. Та бо модари миллат бозӣ накун. Гап за бародар, фаҳмо. Мардум рӯи кисай уже. Медонам. Э, аказ. Айн бозиштам гелик шавша сия кард. Қариб чанд ҳазор билет дошт ва 100 ҳазор зиёд билет дошт ам Кемрида. Рӯзу мардума фарқ мекунад, биги биги мегам сеташ ҳазор рубл, чорташ ҳазор рубл, уша сия мекунад, просто пул кор мекунад. Вале ҳамун ма чӣ гуфтам ин мардум да ки вообще уша сия мекунад, аюм гирифтанам ҳаром, як куча ки бозӣ ҳаромай. Бале. Лекин отам ман дидам ки шуморо ҳақорат кард, як худозада буда, нахӯр дар ӯ агар бародари азиз, ӯ агар имон медошт, дар вақти таробе эфир рӯй намедод. Ё ислома бародари азиз поймол кардаги ҳастам. Мара бовар кунед бародар. Бисёр гапҳои ман дар шумо қартон мекунанд бародари азиз. Охи рафтаи падари миллат бисёр чора бояд гуфтан дар кор нестай. Нимак қар хеле ман шуморо вообще ягон гапи гандам гуфтам, гӯш мекунем ягон. Бародар, мо ҳақиқата гап мезанем. Мо мехоҳем ки мардум навиҷад ранги аввал зиндагӣ кунад. Охи ду сеташ буромадай бовар кунед, ис мо ай пишти 16 нафар ман ба даст ҳисоб карда метавонам. Мефаҳмед бародар? 10 11 нафарш дар Европа, 5 6 нафарш дар намиҷа, ай пишти намо мо дар азобем. Тамом бародар. Савол дорам да ки чӣ ай бозиро мемонад, не қад мошин мегам, охири да миям мошиноро кам мекунам. Барои чӣ ҳамин корро мекунам? Барое ки истифода бурдагиян, меган, мегӯяд ки мо шуморо истифода бурдесем. Мегӯяд як тегаш гуфта буд, чӣ мегӯ сомон, шумо мега беақлен, шумо уже ё чун алиш кардаган. Шумо мега беақлен ки шумо мара намедонед, шумо мара 500 600 ҳазор рӯй мекунед. Мо мега кадагием. Ман бародар охи бисёр гапҳое ки ҳози Муҳаммад Тевара гапҳоша бимонам тархатон мекафа. Мефаҳмед? Билетам мегири ку ака, баъд як гапҳое мезана қатишам шогирдакоша, бизакоша, чие ки як қатид ранг ям чи хела мегӯяд ки қарздори да. Ям бизакош зан десан навиштесан хафа нашам, мо видео мекунем, охи иси гӯш кунда. Ягон кор карда наметавонам, шо гунаҳгорам бадбахто. Просто мо ҳам дӯст баъди чӣ шидаги будем ки ҳамон одам 60 ҳазор доллар харид, ҳамон кемриёш ягон як рубла назада. Як рубла. Ки ҳар бори кор мекард қатима сохтмона. Эй бародар, занакоро фаҳм кардагиян, дӯсти азиз. Барома ка ё сус намоншон. Не, не. Бадбахти ҳаромхӯрора. Зинда бошӣ бародар. Ман ай пага тамошо кунем ё чӣ бош. Ман қонунӣ бародар, як се чор рӯза хаб мекунам, ман аввал пешниҳод мекунам, баъд ҳамун чиша мебурам, мардум нишон медиҳам ки ина ман навиштам рӯй кардам. Ман ёра тамошо ки ман чӣ қати муҳтарам бастри ки ман чӣ хел кор мекунам. Ман ёра ку бародари азиз, тамошо кун. Мо қасдем ака ё. Зинда бошӣ, хафа нашен, чӣ ҳақорате мекунад, хафа нашен. Мо ба сабр. Зинда бошӣ. Номардан, номардан, номардан. Мард бояд қати мард гап занад. Бародар. Я ҷон ташаккур, зинда бош ака. Зинда бош, зинда бош. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Сози бобои Аюб тинҷи? Шукри худо бародар. Бародар, чиз мегин, бигин ҳақорат накун. Дар моҳи шариф Рамазон ай худо битарсем бародар. Чӣ дар курам ҳақорат? Биёем бо мардум гап занем, бо мардум гап занем. Мардума бозича накунед. Илтимос мекунем як салом битен аввал мардума. Моро мардум тамошо кунанд. Аввалан салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракат. Ҳама каса созен тинҷи мардуми шарифи Тоҷикистон. Муборакбодӣ боз моҳи шарифи Рамазон. Унамо Баҳром Тиҷа ки бародари аҳли ислом моя се моҳ шид зиёд ноябр, декабр, январ, феврал, март чидина Рамазон даромад. Ман ягон гапи қабе, ягон душмон надорам. Алҳамдулилло падар модари мо ба ҳақорат моро калон накарда. Просто ма гуфтани бунам бародар ки ман рӯз занг мезанам, менависонам, ин бозӣ меша, ин хеле меша, медонам ки дар ҳадис як чизи ҳаромтарин аст. Не ки ҳамин фиребгӯе ки кидай наметавонад пули мардума бар бигардона, рӯзи қиёмат худаш Аллоҳи меҳрибон будон. Ме ягон ҳақорат, ягон душмон гуфтанӣ нестам дар ин моҳи бузург, дар ин моҳи раҳмат. Медонам чанд модаро, апу, хаҳаро тамошо мекунанд, ягон гапи бад надорам. Агар бовар накунед, як линка билета ҳамаша дар коршу факт далел нишон метавон, ки ҳамин одам рӯзи қиёмат чӣ фикр накард, хило кард ки луқмаи мардум мехӯрам, иншаалло насиба мекунам, ки вой ҷони рӯзи қиёмат Аллоҳ ака ҳидоят кунамона. Бале бародар, ман бародар то 15 як ҷо командировка кардам, то 15 ҳар рӯз як соата эфир мекунам. Дӯсти азиз, кор мекунем. Мара картошон дар кора яка. Картошон. Илтимос, касе боша набоша. Картошо ҳоли мой гап безам ки ахрош 06 06 ҳамаш ҳастай, ҳамаш. Не бародар, як гапай бародар, илтимос мекунам, бояд Тоҷикистона нагирем. Ман дорем ки ман не, ма касе дар территорияи Российской Федерация ҳаста. Москва Сити, Сбербанки Москва Сити, Душанбе Сити ҳам, ман Душанбе Сити надорам. Не, мо дар нест, не, ҳамо бозии ки мезгаронанд, бародар, бозии ки мезгаронанд, бисёриаш литсензия дорем. Мо, бародари азиз, касе литсензия дорад, бирем дар Тоҷикистон чӣ кор мекунем, бикунем. Мо одамое ки дар инҷа бозӣ мезгаронанд, литсензия надоранд, ана ҳамо хати мо қонунӣ бозӣ мекунем. Ман бозиро нағз мебинам, хушрӯ бародар, илтимос мекунем. Баъд ҳастанд бародарое ки як дигар дигар дигарш ки ҳамаш литсензия дорад дар Тоҷикистон, мо ора, бародари азиз, дошта бошем, ошан рӯй кунем, мо Тоҷикистон пешниҳод мекунем, ошан рӯй карда, мо ҳеҷ гап не. Касе ки фан мекунад, фарқ надорад, рӯй кунем, бародар, мо интизорем. Мо дар ҳаёти умр ҳамин як ғалт дидем, ростига ман фиреб кард, се бор гирифтигим билет, се бор гирифтигим. Ахирон ҳамин медонам чанд моҳи феврал бизан зум кин мезгарем, хел мекунам, бо ҳидоятон кунам, ҳаққи мардум мехӯрам, рӯзи қиёматон ҷавоб гуфт метавонед. Дига ман эътибор додам, як нав дорам таробе мехондам ки нав дорам ки эфир рафтеса, брам занг зум набаршид. Бародар, гапта гӯш кардем, бо пага бародар чӣ кан таробета бухон, бародар, майлаш ака, мо яъне соат дигар эфир даем, ба ҳар рӯз дигар ман эфир дорам. Зинда боша. Ягон хатогӣ гуфт бошем, маъзарат, ҳамин як блок ҳамин гуфтем чорша. Зинда бошем, зинда бошем, зинда бошем. Бахшиш зиёд, бародар, як дӯстон рафт. Салом алейкум. Алло. Ва алейкум ассалом. Шукри Худо, бародар. Шукри Худо, бародар. Мақсад прямой эфир да гап зисиён ка? Бале, дар прямой эфире. Мегум, ҳам паданалати худозадаро изону мекаши, гуноҳ куноҳ навиёи гуноҳи амора гап мезани, ам модара дар қувватгаи Худо бизанад будам. Э, бола Худо бизана, бародар, Худо бизанаш. Худо дар ин кор мито мекунад, гуноҳшон диди гап мезани, ака, ба номи Худо сахтшон мерасад. Бале бародар, ман, бародари азиз, як бачае ҳастам ки якум бор мебахшам ҳамашона, ӯ одамое ки пишти ман занг заги ҳастам, бародар, бале. Ман ба Худо ягон видео таку пропускада мекунам, инҷа гӯш мекунам видеотарака. Ин охир, бародари азиз, гап да 7000 одам рафтиса дар байни як ҳафта, 7000 муҳоҷир соҳиб доранд охир. Ва ман кор, ман кора накунам, ҳамаш аз сиёсати падари миллат норозӣ мешаванд, 7000. Ман наера кӯшиш кардам ки ҳама бояд розӣ бошад. Охир як бор омада як пацан, ака, пацан ай мара угрожать мекунад ки мекушимад. Бародари азиз, як минут. Хайр, ман кӯшиш ма ҳамия ки мардак дар ҳами айни пириш ягон кас ягон гапи бад шиназам, мефаҳмӣ? Кори ман ҳамия, бародар. Ман агар не, ман туфкайгим дар рӯи гӯдаш. Мо дар, бародар, пеш, фақат ба пеш. Мо ҳами як гап пайдам, ман дар музикам, дар телефоном мондагия, фақат ба пеш, акаҷон. Мо тариша қонунӣ мешиканем, ака. Рамои фирта тамошо дорам, акай, ӯ мақсад дунаму паданалата ду бор дуромади, шақоратат кадай, модарат Худо бизанатон, гу гуноҳтон агар бизанад, қадар хуни мардум ма кидем, чӣ кардем, изо намекашем, гӯи Худо бизанатон ва падаратон лаънат нахӯд. Ҳамои шарифи Рамазонам хеле ҳақорат кунед. Модари ҳами модари худат амура чӣ гуноҳ карда ки мақсадам хеле ҳақорат кард? Ҷавоб метам, бародар, ҷавоб метам. Гап нест, мо дар спецприёмем, ака Аюб. Зинда бош, ака. Баъд чи занг биза, саҳар занг биза, майлаш, акаҷон. Зинда бош, зинда бош, зинда бош, ба пеш, ба пеш, зинда бош. Зинда бошед, дӯстони азиз ман. Исроил, салом алейкум. Салом алейкум. Салом алейкум. Гӯши кесем, бародар Исмоил 01. Ва алейкум ассалом. Бале. Бале. Баъди хидна Рамазон кард видео. Баъди Рамазон чанд нафар гап мақсад ки видео кард дам хеле. Охи Рамазон, бародари азиз, каналша фурӯхт. Рамазон дигар видео намекунад, барои ки Рамазона пул додагӣ, Рамазон пули худ отказа. Мо, бародар, мо ҳеҷ вақт отказа. Вақте ки ман 2 моҳ видео накардам, инҷа 4000 одам баромад ки мо билет дорем, аюб на картоша чақа наша, бозира бизгарона. Вот барои чи ман хаб кардам. Ман ку ман ягон таш ман одамо ки пишти ман занг задагиам, ҳар кабинете боша ҳамаш болош дабо одам дорам. Мо метавонам, ну як бор мебахшам, шумо хатогӣ кардӣ ҳастам. Бифаҳмара, бехатеве поли худ шата мехӯра қонунӣ. Мефаҳмӣ мара, бародар? Поли худ. Ҳамин қаш мекунем ки лабай. Ишонтон додем охи, ишонтон додем охи, пиштиша наги. Охи, исо гӯш кун, гели ку, гели ку, гели ку, бозӣ гели ку. Бародар, вақти ман кам аст, бародари азиз. Дам салом алейкум, бародар. Айби буз да Данио. Так, Алфа Банк, ничего себе, Сбербанк, карта ба номи Мадина, Алфа Банк, ке кошелек Душанбе Сити, Душанбе Сити шаман. Инҷа ҳамаш мада ҳаст. Зина бош, ана хе партои мада, пага ма заявление мекунам, оз ма ҳами аҷораки, мео заявление менависам, именно генеральная прокуратура как раз рӯзи душанбе Москва да мешам, как раз ман нағз мебинам здание генералида, пешниҳод мекунам, мада плевать. Пули карта маҳкам мешавад, чӣ мекунам, плевать. Ман пеш здание генерали анхе видео мекунам, чӣ хел ки картои ба ном мухолифа кардам, ҳамон хел ман видеообращение мекунам. Ман ира точкара намонам, ҳеҷ кара мемонам. Точкара мемонам. Алфа банк ам дошта. Ира ки Алфа банк дода боша? Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Мансур Макс, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Шукри худо. Камон нашудам барнома рафта зайку бехатеве. Бале. Нашудам занг зайсам. На самом деле ака канда машиники кард. Бародар азиз, ман бародар, ман ай пага сар мекунам, зурум ба ишон мерасад, як ҳафта ду се бор видео мекунам. Як салом медодӣ бародар, салом медодӣ мардумда, ба бародар чанд қай гап зад. Просто мардума мо бояд уважать кунем. Ма акави гуфти гапо ки падарка гуфт 15 ҳазори парте 30 ҳазор мегирем. Ва 30 ҳазор пар гуфтуму шакар вай кард, дурӯғ гуфта ҳичи нашид. 600 дона билетин дод, ягон чи бурд накард. Дурӯғ буда ҳамаш. Бойна чӣ кард, геликамон бо минус кард, ҳамаш гапош дурӯға, ягон чи факт надорад. Лекин мошенники да мошенник ҳаққи мардума хӯрдагия дар ин моҳи шарифи Рамазон ҳеҷ кас намебахшавад. Ҳеҷ вақт. Ин набоши бародар. Худованд худаш аст дар қиёмат ҷавоби савол шуд. Мо коре мекунем ки наҷа ҷавоб така бародар, мо кор мекунем, дунёда ҳама мо ҷавоб метиҳем бародар, ҳама мо, ҳар як банда ҷавоб метиҳад. Мардаки гап ака гуфти гапо ки мо як мусофирем коркунӣ омадем ки як танга зиёде шава, хайр ки қимора гуфти гапо мо як ахмақ шудем, лекин гуфти гапо ки як танга кор кунем, гуфти лағзи мардакиша кард ки ман слово метиҳам, ман гапам да ҷавоб метиҳам, лекин ягон чӣ карда натонист, ягон гапаш ҷавоб дода натонист. Ҳамаш дурӯғ буда. Бале бародари азиз. Мардум ҳамин хоҳиш мекунем ки Мардама хоҳиш мекунем, ки дигар дар ҳамин одамои дурӯғ, ина мошенникое ки мебуранд, гап мезананд, ягон чи бовар накунанд, нагиранд ай ҳамин билет. И ҳамаш дурӯға, и худсозия, ҳама одамои хушон метиҳанд, дурӯға ҳамин. Бародари азиз, як видео дорам, бо пага ма як соата мезгаронам. Бародар, мо қати як ду бародаре ки ватандӯст мегем, пишти экран мо пурай, ҳама мо ватандӯстем. Ҳоҷи Мирзора, олими дина, мо занг задем, илтимос кард, ки запись накунем барои нами қимор, чӣ хел одамои хушон наметавонанд. Ҳамун Ҳоҷи Мирзо ҳамаша гуфт. Бародар, мо ҳамун ҳоҷира, мо ҳамун муҳтарама мо запись кардем, хафа шидаем. Мо запись кардем, дар интернет пафтем, барое ки мардум пӯст айдани домло буд, гап дигар фаҳми. Бародар гуфт, ки тамошо карданаш ҳарома, бозӣ карданаш ҳарома, 1 рубл ки мебурӣ, ҳаром аст. Не ки хай мардум бо кадесам. Бародар, агар мо ислом гап занем, бародар, фаҳми, бародар. Рости гап, бародар, рости гап, се адое ки дар ҳамон вазадам, лучи фарзандон дар рӯи мекардам, беҳтар буд. Хай, як хатоӣ кардам, мардама мегӯм, ки дигар хатоӣ накунанд, ё ҳамаш нагиранд ҳамин пула, пуле ки дар ҳамон расход мекунанд, хонашон рӯй кунанд, фарзандошон бикунанд. Бале, инамиҷо бародар, охирон дам худити ма, бародар, як гап оз мегем, мо эфирмо қатъ мекунем. Ҳамватанони азиз, ман серьёзно гап мезанам. Чӣ билете ки мехарен, касе набоша, мо ҳама тевеша ишай бехаша мехаша, касе боша, картото маҳкам мешава. Картое ки пул мезаронанд, хафа нашин аз ман. Ман аз мурдан, ягон чи наметарсам, ҳақиқата кор мекунам. Пулотон просто давлатӣ мешавад. Бо мегумтона, конкретно мегумтона, бо пагама видеообращение мекунам, илтимосо мекунам, рӯз мо бутен зиндагӣ кунем, рӯз мо бутен. Охир баромада мега, ки ман дар ресторан мезгаронам бозиёма, дар ресторан нагзарон бозиша. Накард. Ман нависондум дар ватсапш, ман дар ватсапш нависондум, хани гуфтум, ресторани ваъда кардаги куҷоши? Ту ваъда карди, дар ресторан мекунам, мардум биёен, иштирок кунед, як пиёла чой мекунам, хитон. Бале, бародар, ҷабрдида бисёре бародар занг задистан, картошна рӯӣ кистам, плюс 99. Барое ки дӯсти азиз, зинда боши, зинда бош. Дар салом алейкум, лабай, бале, рафтеса прямой эфир. Бародар, кам таракат баланд гап за, акаҷон, кам таракат баланд. Ҳақорат нака, бародар, мо алҳамдулилла мусулмонем, дар кор нест. Ман медонам, ҷабрдида бисёр ҳастен, дар кор нест. Ӯ ҳақорат кард, мо бояд накунем, ака. Ман, бародари азиз, бе як гапот бугум, ака, як гапот бугум. Ягон ягон кори хато накунед. Дина як занага фан кардагиян чеченсо, дина мада буромадагӣ будам, барое ки ма эфир модам, буромадам барои бехатв. Ту мега номери амура буги, мода те. Як минут, акаҷон, акаҷон, як минут, як минут. Мекунем, мекунем. Не, мо, бародар, қонунӣ, мо пага чи шава буд, дар шумо не. Зинда бошӣ, дар кор нест. Мо, ака, каштал наги, илтимосо мегирем, каштал наги, ака, каштал наги. Майлаш, ака, гап мезанем, пага гап мезанем, ака. Зинда бошӣ, зинда бошӣ. Не, намефаҳмам, намефаҳмам. Бале, мехоҳам эфир махшуб. Майлаш, акаҷон, зинда бош. Бале, дӯстони азиз, кадомид мебинед, ягон корш накунед, барое ки бисёр касо чери бародарои чеченс буромаги мара занг зан, ки номери амура ҷоша биё, мо қатъи як мард бори гап занем. Мо ки бехатеве, мо қонунӣ мебинем. Рӯзи душанбе ма дар пеши здани генеральной прокуратура мебинем, РФ, Российский Федерация. Ман ба гапон ҷавоб медам. Барои ҳамон, ҳамватанони азиз, ҳамин канала, ами чира, як эфир як сад лайк бимоне, ки паҳн шава, ки дигар мардум намеяд тамошо кунанд, нахаранд. Ами бовар кунед, як чи қарз мегиранд, бозӣ мекунанд. Ӯ 200-300 ҳазор хесед суда додагиан, шон Тоҷикистон рафтан наметавонанд, кредит мегиранд. Бародарои азиз, ҷавонои ёш хона рафтан наметавонанд, суда додагианшона бояд биспоранд, бад бираванд. Биён, як ҷояшем, намеро дафшон кунем, бираванд Тоҷикистона, бозӣ мекунанд, чӣ кор мекунанд, Тоҷикистон накунанд. Охи ягон таш Тоҷикистонда нест. И одам ҳаромо амҷа лицензошон гирифтаги, гирифтаги омаги, амҷа кадисанд, ё Қазоқистон, ё рефеда. Аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, дӯстони азиз, ҳузурам ба ёшон мераса, вақт меёбам, эфиратма мезгаронам, ҳамаи корам мекунам. Як ҷаҳон ташаккур, ҳамватанони азиз, то дидор. Мо пага эфир даем, ҳар рӯз эфиром як соат, як соат то 15. Ма ҳамиҷа дастам, эфиромонро мезгаронем, як ҷоя мешем, зидди и мусро бороться мебарем. Зинда бошем. Мадинаро қабул кунем. Мадина, салому алейкум. Таксио чат ке. Зинда бошен, бибахшен шом, зинда бошен.